абурус мегира миёраш, ҳамун абурус мегира, ҳамун меҳмона миёра. ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда будай. Абурус хонаш миёра. Миёра меҳмона хай намешноса ин меҳмона кияи мақсад чияю. Вақти меҳмон медроя хонаи абурусда дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надошту. Дастархон партофта не инҷа доиман ки дастархони мо доим кушода ҳамин меҳмонои меомадӣ мехал мераванд. Баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораи? Абурусо мепурса. Мега бародари азиз биёед масъаларо монем, ягон пиёла чой бигир, ягон чизак бигиред, хай гирад. Ки хайку одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай чхелай. Мега ма бояд қатъӣ шиносшам ки бошад. Иншоалло ҷои хуб ёфтам. Баъд бо мепурсам, мега хай ака меҳмони бародари азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. Ма як одами бекорам. Лекин ҳамин як масъала қатъӣ доим сари кор дорам. ҳамин киҷоида ки як пулдор мебара занша мегирам. кори ман гуфтааст ҳамин ҳамин киҷоида як пулдор мур ҳаракат мекунам ки зани амра ман бигирам. инам тари мехӯрам мекард. тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. баъд номи ин одамам адресша медониста, ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. номира медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамон як минтақа оли як нафар ҳаст. дар навбат дар ҳастам хеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. ин мешнававу ягон гапак намегаву нону ова хаяки хурда хур дигар худо доно аю баланд мешаву хонаш мерав. бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шиканба мехаридай. Шиканбаву почаки нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Меравай ду сеткада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш бибина ҳайрон мешавад. мега е мардак, ин чӣ корай? чӣ ягон хов дидӣ? ин чхелия е мега занак. мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. дар бедорим дидам, инҷа мақсада инҷа бас мақсад чизе ҳаст биё бикунед.